салом алейкум дӯстони азизам, рӯзи ҳамаи шумо ба хайру шодӣ бошад. Умедворам ки ҳамаи шумо хубу тансият ҳастед духтаро. имрӯза блогро оғоз мекунам аз ҳамин хел кухни пухтан. имрӯз мехоҳам ки пирашки тайёр кунам, пирашки бо гӯшту вай биринҷ. ин намуд пирашкиро якум бор тайёр мекунам духтаро. ҳозир ман ҳамин хел хамираша шӯридам. дар хамираш ҳамихел обу намак ҳамихел чизор ки хамири пирашки чихел нон тайёр мекунам ҳамихел тайёр кардам духтаро. дар инҷа бошад ман биринҷ мондам. ҳозир ҷӯшидистаи биринҷ, нағз агак биринҷа шушта, намак ва равған андохтам. камтар меҷӯшад, оваша камтар аз ҳамин биринҷ ва бисёртар гирифтам. меҷӯшад ба даҳнаша маҳкам мекунам, меистад. дар инҷо бошад духтаро гӯштаи холодильник баровардам. ҳамихел об шудагӣ ҳастай, нав хардем ҳамин рӯз. баровардам ки майда кунам гӯштоша, баъд жарид мекунам кати пиёз барои даруни пирашкира. духтаро ҳозир акнун ман хамирама мепечонам ҳамихел ки расад ин хамир дароз дорад дарунаш. ҳамихел мепӯшонам ки тайёр шавад. духтаро биринҷи мо тайёр шуд. ман ҳамихел рӯша ба полотенса пӯшондам, волошта талерка мондам ки истад обаш қоқ шавад. дар инҷа бошад сковородкая мондам. ҳозир сковородка обаш қоқ шаваду равған меандозам. баъд пиёзу гӯшта ҳамихел жарид мекунам. дар инҷа бошад духтаро ман ҳамихел пиёзу гӯшта аллакай майда кардам. ҳозир иноя жарид мекунам. ин кайли мо кори нав ёд гирифтай. ҳамихел наскиёша ҳамаша мебурора. баъд бенаски хонада мегарда полхунук. сета наски дар ҷаваиш ай куҷо ёфтӣ Микаил? Что? Бурорум? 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 Бурор худат. наскиёша баровард, заволи шуда гаштеста, Микаил? Привет, привет, па. Халипан. духтара гӯштана михал дар сковородка жарид мекунем. михал майда кардаги ҳастам гӯшта ман. дар инҷа қачи пиёз аллакай тафту дистамша. михал нағза как мепазад. баъд мегирам қатии биринҷ якҷояшон мекунам. духтаро биринҷи манам тайёр шуд. манам михал тарзи тайёр кардани биринҷро аллакай ёд гирифтам. аввало наметонистам чӣ хел тайёр кунам. ҳозир ҳамихал аз биринҷ камтарак обаша бисёртар мегирам. баъд меҷӯшад, даҳанаша мепӯшам, худаш обаш қоқ мешавад. намихал тайёр мекунам. аллакай намихал гӯшта дар даруни биринҷ андохтам. бинед намихали шуд. ҳозир акнун хамира рост мекунам. духтаро ҳамихал хамирама ман аллакай гирифтам. ҳамихал рост кардам, кулача кардам. тагаша равған кардаги ҳастам. ҳозир иқа меистад. агар иқа меистад хамираш камтар дам мегирад. баъд мегирам вай мекунам, жаридшон мекунам. дар дарунаш ҳамон гӯшта риста мемонаму жарид мекунам. бо ман бошад духтаро, якҷоя мебинем. духтаро ҳамихал хамирама рост кардам. ҳамихал тунук кардам. аллакай як-ду донаша печондам ҳамихел кулак. ана инҷа дар духтаро ман дар дарунаш ҳамихел начинкаша мондагӣ ҳастам. ҳамихел начинкаша мемонем. هنا أصحابي، هنا أحبابي، هنا حبيبي المدى بابي، هنا شمسي، هنا قمري، هنا نيلي وهنا
غرامي، هنا أبويا وهنا أمي، هنا عربي وهنا دمي، هنا بلادي وهنا يا بلدي يا بلدي. هنا أصحابي، هنا أحبابي، هنا حبيبي اللي دق بابي. духтаро ҳозир ман ҳамашам михел печондам, дадарунашта начинкая мондам ва михел кулача када ҳамаша печондам. ҳозир равған мондагӣ ҳастам, ҷӯш шавад, баъд иноя жарид мекунам. духтаро акумо якума порсаша жарид мекунем. يا بلدي يا بلدي. هنا أصحابي، هنا أحبابي، هنا حبيبي اللي دق بابي، هنا شمسي، هنا قمري، هنا نيلي وهنا غرامي، هنا أبويا وهنا أمي، هنا عربي وهنا دمي، هنا بلادي وهنا يا بلدي يا بلدي. духтарона пирашкиҳои манам тайёр шуд. Бинед ҳамаша тайёр кардам. Ҳам хел хушро омаданд. Туда хел помидор майда кардам ва ина ин дарунаш камтар хели фаршаш кам омадааст ва я ин карат кунам бисёртар меандозамша хел камтарак дарунаш намихел ҳамаш пухтагӣ ба маззаки хушро гармак. Марҳамат духтаро, биёед пирашки гарма хӯрен ҳамроҳи мо. дар инҷо влоги имрӯзаро ба анҷом мерасонам дӯстонам. хайр то влогҳои оянда. худо нигаҳбони ҳар яки мо ва шумо бошад. يا بلدي يا بلدي. هنا أصحابي، هنا أحبابي، هنا حبيبي اللي دق بابي، هنا شمسي،